салом алайкум дӯстои азиз, хушхабара ба ҳаматон мерасонам. Курси имрӯза Орион Банк 1000 рубл 122 сомону 40 дирҳам, $100 1089 сомон. Коммерцбанк 1000 рубл 122 сомону 40 дирҳам. Банки Эсхата 1000 рубл 122 сомону 40 дирҳам, $100 1085 сомон. Амонат банк 1000 рубл 122 сомону 40 дирҳам, $100 1088 сомон. 100 евро 1135 сомон. Алифбанк 1000 рубл 122 сомону 40 дирҳам. Аз приложенияи Сбербанк ба картаи душанбеситӣ бистум равонкунӣ 122 сомону 40 дирҳам мегзарад. Спетамен банк 1000 рубл 120 сомону 40 дирҳам. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.